шер бачакой ки чужи кавда зав дорем. Маромад ина 20 дона чужи кав 22-23 рӯза шидаги чужо мақсад ром кадаги дастбоз сар мегарда як рӯз эсо тайпои мурда гирифтем шуда чужо дар мурд бровардаги дуташ гибрид сетаи дигаш очашон маҳаллӣ оташон гибрид хоб чортаи дигаш кавги тарафи гулхор меган хоб мондагиш ҳамин кавгои маҳаллӣ мисол нарш ай тарафи мирзои сари пушта меган модаш ои ошиқ очашона оташон на 20 дона бачаку чужаку ром кардаги дастбоз шидаги мегардан мисол гарант шихати хоб сеташ чорташ модай дигаш нарай бачаку ина я бурга бобине тамошо куне наздиктар парадои нағзай сортои нағзай кадоме ки гира иншалло бо фазли аллоҳ бурчи мекунам мисол баракача меова мекунам баракача мегира хоб чужо бисёр шидаги бачаку дуня 50 та чужай мисол и партия аввалша 20 донаш ҳозир ҳаст бо мисол 14 таи дига гета 10 рӯза шидаги майда хоб бози тайпои мурда хова гета 25 таи дига дар тайпои мур хова ягон рӯз мондай бояд бироя чужо дастбозӣ мекуна бозишона мекуна дидесем бачаку мисол зурӣ мекунам ҷои хушона гирифтагӣ дилпуриян чужо кадоме ки мақсад хоҳишмандай бачаку мехоҳам мисол марамадина чужоне ки оптун бачаку мисолам оптун савдо занг занен маслиҳат мекунем нархи наво мекунем туғри гирагар омада мебарем чужо дар ёвонака ноҳияи ёвонда қарораузе хуб нахи чужакои нағз чужакои дилпурӣ ромшидагӣ ти одам мисол тайёр кардагӣ ҳамин 1 моҳ 2 моҳ дига агар нигоҳш кун ҷошо навзи танкар ки ҳастай гуфти гапо чӣ меган созҷо нагирифтесиям нағинҷидесиям чида дастбозӣ кардесиям нарх наво бачаку оптун кадоме ки мақсад мехоҳа гира мисол донаки неву оптун савдо кардагӣ ҳози яка боёра мисол қафас мекунем тақсим мекунем шон даву қафас мисол дари қафас ҷода ҷошон мекунем ҳози просто барои видео кардан ҳаминҷо чӣ кардем шона чӯдаку ҳамаш рома бачаку